бародарои зиёд дар бораи тафтиш ва кофтукоб дар маркази тоҷикон дар маркази тоҷикони шаҳри Москва, ки дар хиёбони Волгоградский ҷойгир аст, кофтуков гузаронида шуд, гуфт роҳбари марказ ҳомии ҳуқуқ Иззат Амон дар Фейсбук. Адабиёти диниро ҷустуҷӯ мекарданд. Метавонистанд айби мувофиқтаре пайдо намоянд, менависад Иззат Амон дар Фейсбук. фармон дар бораи гузаронидани чорабинии оммавии фаврии ҷустуҷӯии ташхиси биноҳо таҳти имзои генерал-майёр Кузьмин, иҷрокунандаи вазифаи муовини сардори полис оид ба корҳои фаврии сароясоти Вазорати корҳои дохилии Русия дар шаҳри Москва, ки нусхаи онро Иззат Амон нашр кардааст, гуфта мешавад, ки полис дар суроғаи маркази тоҷикон аз холоф Иззат Амон шубҳа дорад, ки эҳтимолан таблиғи ифротгароии диниро анҷом медиҳад. ба идораи мазкур мунтазам шахсони номаълуме ташриф меоранд, ки эҳтимолан шаклҳои радикалии исломро пайравӣ мекунанд. адабиёти экстремистиро ба рӯйхати маводҳое, ки дар қаламрави Федератсияи Русия экстремистӣ эътироф шуданд, меомӯзанд ва дар қаламрави Москва амалҳои ғайриқонунӣ иҷро мекунанд. Полис замоне омад, ки ман дар идора набудам. мо тақрибан 1.5 соат интизор шудем. вақте ки ба идора расидам ва дидам, ки шумораи кормандони полис маро дардаҳлизи утоқи кориам мунтазиранд, ҳайрон шудам. чунин ба назар мерасид, ки онҳо барои дастгир кардани як ҷинояткори махсусан хатарнок омаданд. ин ҷанобон бо тамоми рафтори худ ба ман чунон ишора намуданд: мо медонем шумо кистед ва бо чӣ кор машғул ҳастед, аммо фармон аст. ман фаҳмидам, ки фармони тафтиши идораи маро шахси сеюм фармоиш додааст. инро ман аз дақиқаи аввали мулоқот бо полис дарк намудам. боварӣ дорам, ки агар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба фаъолияти ман оид ба ҳуқуқи инсон зарраи шубҳа медоштанд, оқибатҳои ин кофтуков ва тафтиш харобиовар хоҳанд буд. изҳор дошт Иззат Амон дар саҳифаи худ дар Фейсбук. бори дигар итминон шудам, ки фаъолиятҳои ҳуқуқи инсон дар Русия бехатар нестанд. ҳамгироии муҳоҷирон ба ҷомеаи Русия барои касе фоидаи надорад, на ба мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ва на ба Федератсияи Русия. мо бояд идораро бубандем ва дубора ба муҳоҷират равем. суханашро ба поён расонид ҳомии ҳуқуқ. Как правозащитник, и что вы думаете, меня привлекли, то есть в отношении меня возбуждено уголовное дело по 307 статье, это экстремизм, понимаете? То есть о чем мы говорим? ёдрас мекунем, ки қаблан мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон кӯшиш карда буданд, ки алайҳи Иззат Амон бар асоси моддаи 307 даъват ба фаъолияти экстремистӣ парвандаи ҷиноӣ боз кунанд. сабаби оғози парвандаи ҷиноӣ паёми видеоӣ буд, ки онро Иззат Амон дар сомонаи YouTube бо номи «Чаро ҳукумат ҳиҷобро манъ мекунад» нашр кардааст. дар ин видеои 30 дақиқаӣ фаъоли ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон таъсиси як гурӯҳи кории махсусро барои таҳияи қонуни махсус, ки бояд занону духтарон ташриф овардан ба муассисаҳои давлатӣ ва хусусӣ ҳиҷобро манъ мекунад, инчунин рейдҳои махсус алайҳи занони ҳиҷобдорро, ки дар саросари кишвар гузаронида мешаванд, танқид кардааст. яъне дар кӯчаҳо занонро манъ мекарданд ва мегуфтанд, ки бибинед амин румоле ки шумо дар сар доред ин фарҳанги тоҷикӣ нест.